Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Имрӯз рӯзи шанбе аст. Қарор дорум дар мошинбозори Душанбе 3 апрел аст ва як рӯзи дигар ба рӯзи иди моҳи шарифи Рамазон мондагӣ аст. Ҳамаи шумо бо иди моҳи шарифи Рамазон табрик муборакбод мегӯям. Худованди меҳрабон тӯли ин як моҳе ки мо рӯза гирифтем, тамоми ибодатҳое ки дар як моҳ мо ба анҷом додем, Аллоҳи таборака-ва-таоло ба даргоҳаш қабул кунад. Худованд ҳамаи бародароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, дар дигар давлатҳо ҳастанд, бо дасти пир, бо сари баланд ба назди падар модар барбигардонад ва омадан анҷа беҳтарин мошинҳоро бихарем. Саломат бошен, навора то охира тамошо кунем. Ба шумо тамошои хубахоҳон ҳастам. Худованди меҳрабон ҳамата нигамон бошад. Ширкати Софсавдо бо омадомади моҳи шарифи Рамазон тахфифи якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои Бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. Барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем. ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд БЦА, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, тахфиф ҳатман ба даст меоред. рақамҳо дар рӯи экранҳои шумо. Toyota Camry бардоро, Camry D SK 2010 сола, объеми 7,5 хати. Тамоми навортош кор мекуна, 4 тавануш ҳам навай. Оз як салонш ҳам мегирем, тамошо кунед, кӯшни салонай. Салон кӯша ҳамаш фоидави ҳам. Барои электропакетан, обогрев, мультирул, автомат. Тамоми навортош кор мекунад. Оз як ай пеша мегиремаш. Нақша чанд гуфти рака? Нақша 120 000 ба муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанем, қайтон муомилаам мекунам. ҳамон номро та мегӯ яка? 103 33 0044. хоб номро яка занг бизанем, касоре яки мақбул мешаванд, ҳолати хуби хубаш Camry D SK тоза шавад. Тамом навортош кор мекунад. Мерседес Караман бардоро, хубнякта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2008 сол, объеми 98 сол, объеми 1.8 қатия. 4 таваллунш навай, газ задагӣ, газ еврачор, бензинам дора, 4 таваллун нав. Касоре ки мақбул мешаванд, номро якара мемонам, занг бизанед. мо барои шуморо пурра маълумот мета. Балонош ҳамаш қоидави нав, оз як салонш ҳам мегирам. пеши қафош задагӣ надора, ҳамаш чуқуло, ҳамаш наван, каталог ҳамаш. ози ай пеши ҳам мегирамаш. коробкаш механикаи, кондитсионер, магнитофон, тамоми навортош кор мекунад. фақат мегирӣ, ҳайш мекунӣ, ҳолатш хуба. ози як ай пеши ҳам мегирамаш. нархша чанд гуфти равад ака? 60 миллион савдо. нарх 60 000 бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед, тасвире ки мақбул мешава, якам барои шуморо бо пурра маълумот метавам.
номро та мегӯ ака Телефон кун. номро телефон 908 77 908 77 26 28 лава. 26 27 Я одна варда картина жена. ин классику шонвардаро Дорим, мен хеле караван дорим. Бош дизелар. Фақат караван дорим. Сонда шамаша. сасани хуб шайхай бухтун мебинин олач тавита филдер бавардаро хубина якта 2008 солай объем як ашқати фули фулуш чор табалунуш навай касур як мақул мешавад номро якара мемонам занг занен якам барои шумо пурра маълумот мета ҳозир як салом шумо мегирам тамошо кунем дару электрон коробкаш автоматай пробегиш 71000 пробег дура пешка кондиционер ҳамаш кор мекунад старстоп ҳам дура американка худо ҳамаш нава кондиционер ҳамаш кор мекунад старстоп ҳам дура вагони бензини холӣ вагон ам на қоғазе гумрукиша оз нишон мед якуша худо ҳамаш қоидави нава мошинча тупча гемда ҳозир як қафо мегиримаш Чангу тирака. Ака. Чанд ира? тағои бача бин рафте нархша чанд гуфтӣ? 85 65000 мо муомилаам дура сасяни хуби хубуш камтарак муомила дура номро тамоном амҷа номро якара мемонам занг занен номрош 287 95 35 филдер ҳолати хубуш Ин мештаги чанда ака? Mazda 6 бародаро хубнеякта ҳолати хубиш тамошо кунен 2006 сол объёми диққати 4 таваллунуш навай касоида ки мақбул мешавад номро якара мемонам занг занед якам барои шуморо пурра маълумот мета автоматай коробкаш баллонуш ҳамаш қоидави нав гази евро 4 задагиай заводской гази евро 4 бензинам дора ҳозир ҳама ҷошо камера мекунем тамошо кунен ҳозир як салон шам мегирам худош ҳамаш навам ҳозир агар пешам мегиримаш дарои электропакетан мултирол дора коробкаш автомат пешка кондиционер ҳамаи навортош кор мекунад ҳолаташ хубай нархша чанд гуфтӣ рака? нархша 60 нарх 60000 бо муомилаам дора номро якара мемонам занг занем хатто номидаи хубам мекунам ҳам номро тамегӯ яка номрои телефон 981 981 08 08 05 05 08 08 занг занем номрош дар алоқа аст ҳолаташ хубай Mazda 6 Машин вагония. мошин вагониай ҳамаи навортош кор мекунам Машин 6 моҳ. 6 моҳ уҷрат дора
ҳуҷҷат таърифка дура ҳамаш ҳуҷҷат қоидави ҳамаш қоидави фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ астраҷи бардоро хубнякта 2003 сол объем 1.6 қати вагони ҳолаташ хубай касо як маъқул мешавад номраи кара меонам занг бизанед якам барои шуморо пурра маълумот метаҳад 4 та баллон доштам ва як санӯша мегирам ира дарош қулфак ҳа 4 та баллон доштам дарош қулфа ё Yana baş yapacak. хай Hani dizi. нарша чанд мегӯ ирака Yok 65 2003 65,000 2003 коробкаш механикаи тамоми наворотош кор мекунад чухулу ҳамаш нава номро яка 3 33 10 33